Хизматрасонӣ бо сифати тиббӣ дар маркази табобатии Ёрони Зиё, воқеъ дар ноҳияи Данғара. Бемориҳои марбут ба сутунмуҳра, чӯраи сутунмуҳра, остеохондроз ва иллатҳои устухону бофтаҳои бадан дар ин дармонгоҳ бо истифода аз усулҳои тибби халқӣ, маҳси мануалӣ ва нуқтавӣ, маҳсдармонӣ, барқдармонӣ, банкаҳои тиббӣ ва гиёҳдармонӣ муолиҷа карда мешаванд. Солимии тамоми узвҳои бадан аз солимии сутунмуҳра вобастагӣ дорад. Мо бемориҳои сутунмуҳра ва банд буғумҳоро бо усули маҳси нуқтавӣ ва мануалӣ, яъне устухондармонӣ, табобат мекунем. Сарчашмаи усули табобати мо тибби халқӣ мебошад. Баъд аз табобат гирифтан дар ин марказ ман пурра шифо ёфтам. Ман бо бемории чӯраи сутунмуҳра ба ин маркази табобатӣ муроҷиат намудам. Баъди 8 рӯз муолиҷа гирифтан дар ин табобатгоҳ худамро хеле хуб ҳис мекунам. Дар марказ барои муроҷиаткунандагон шароитҳои арзандаи табобат ва хобгоҳи замонавӣ мавҷуд мебошад. Табибони маркази табобатии Ёрони Зиё дар роҳи хизматрасонии тиббӣ ба дардмандон тахфифи мавсимиро роҳандозӣ намуда, табобати устухондармониро барои кӯдакони то 12 сола комилан ройгон ва ба шахсони камбизоат бо 50% тахфиф ба роҳ мондаанд. Пас фурсатро аз даст надиҳед. Телефонҳо барои тамос: 923 74 74. Ҷисму камари худро дар табобатгоҳи Ёрони Зиё солим намо.